Салому алейкум. Ина ғарибачаҳо дар инҷа зиндагӣ мекарданд дар ҳамин хона. Ин хона дина соати 1 сух ба сухтор табдил дод. Ин пишакчаҳошона бин. Вай бурим дай пишакчо. Хай майли. Ана ин хона сух иҷода 4 та бачаҳои тоҷик зиндагӣ мекарданд. Фермада кор мекарданд. Рязанский область, Сасовский город, село Подболотье. Ҳаминҷо зиндагӣ мекарданд бачаҳои тоҷик. Ина дина соати 1 хонашон сохт. Пожарный дер кард. Ина соатҳои чанд омад? Соати 1 сарка сухтан аст. Соати 4 омад пожарный. Хай киштанд. 2 та пожарный мошин буд. Бачаҳо якташ дрон медуроем ака. Бачаҳо якташ чӣ шуд? Захмдор шуд. Хай се кас будан хобдан. Якташ ман худам чорумаш кор додам. Баъд дарак ёфтам омадам. Ина саҳарӣ омадам. Ина бо омадаму бо ина бо саҳарӣ соатҳои 8 ина бо омадам. 8:20. Ина ака ҳозир дрона мебинем чӣ гап, чӣ ҳодиса шудага. Хай ина шкаф шифонеро ҳама дар гирифта. Хонаву дар ҳама дар гирифта. Хай бачаҳо хай 2 кас нормально гирифтем, зинда мондан, бачаҳо хоб будан. Якташ захмдор шуд, больницада. Ҳеҷ гап не, худо хоҳа иншоаллоҳ сол меша. Отопление сухта. Хайна. Ҳеҷ ҷои хоби мадан авҷа буд. Сухта. Ҳозир мерем мебинем ку чӣ монда. Либосо нимаш сухтян, хай нимша буровардян. Либосои зимистона ҳамаш сухта.